бинандагони гиромӣ барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо ҳамрази абдулмаҷид. истиқлолият ва оромӣ беҳтарин неъмат аст, ки бо шарофати ҳамин дастоварди арзишманд зиндагии пурсаодат насиби ҳар фард шудааст. имсол сокинони сарбаланду саодатманди тоҷикистон 34-солагии истиқлоли давлатиро таҷлил мекунанд, ки натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва бешавии зиндагии мардум аз ҳамин неъмати бебаҳо манша гирифтааст. гузориши Наврӯзшоҳи Азизулло. соли 2018 дар саросари ҷаҳон тақрибан 70 миллион нафар бинобар сабаби нооромии вазъият ва амалҳои террористӣ манзили зист ва ватани худро тарк намудаанд. дар соли 2024 ин теъдод ба 123 миллион нафар расида. шумораи гурезагон нисбат ба соли 2018 дар олам 53 миллион нафар зиёд шудааст. ин соли 13-ум аст ки ҳамасола зиёдшавии теъдоди гурезагон дар ҷаҳон ба қайд гирифта мешавад. низоъҳои давомнок ва амалҳои гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ аз омилҳои аслии гуреза шудани шаҳрвандон дониста мешавад. ин шаҳрҳои замони обод ва манзилҳои истиқоматӣ ба харобазор табдил ёфтаанду истиқоматкунандагонаш дар ҷустуҷӯи макони амн ва ёфтани зиндагии осуда овораанд. таҳлилҳо нишон додааст, ки фирор аз минтақаи ҷангзада, тай кардани роҳи пур аз хатар ва расидан ба макони дигар маънои расидан ба минтақаи орому осоиштаро надорад. ягона роҳи ҳал барои доштани зиндагии осуда расидан ба қадри истиқлолият, гирифтани пеши роҳи ҷанг ва таъмини оромӣ аст. дар баъзан кишварҳои ҷаҳони мутамаддин ҳолати нооромӣ, авзои сиёсӣ он кишварҳо ба он ҳадде омада расидааст, ки истиқлолият, ваҳдати он кишварҳо дар як ҳолати хатари хеш қарор дорад ва ҳамин ҳолатҳо боиси он гардиданд, ки баъзан шаҳрвандони он кишварҳо маҷбур мешаванд, ки кишвари хешро ба ҳайси гуреза тарк карда ба дигар кишварҳо барои худ паноҳгоҳ ё ин ки истиқоматгоҳи доимӣ пайдо карда бошанд. ва мо миллати тамаддунофари тоҷик бояд авзои ҷаҳони имрӯзро ба инобат гирифта истиқлолияти давлатӣ, ваҳдати миллӣ, сулҳу салоҳи сартосарии кишвари азизи ва маҳбубамонро мисли гавҳараки чашм ҳифозат карда бошем. зеро истиқлолият, ваҳдат, пешрафт ва дигар шукуфоиҳое ки имрӯз дар тоҷикистони азизи мо ҳувайдост, орзуи садсолаҳои баъзан кишварҳо ва моликҳои ҷаҳони имрӯз аст ва мо бояд шукргузорӣ аз ин пешрафт карда бошем. истиқлолияти давлатии тоҷикистон ин рамзи барҷастаи пойдории давлат, дастоварди муқаддас ва бузургтарин буда, рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва зиндагии осудаи мардум аз пойдории оромию осоиштагӣ ва татбиқи сиёсати созандаи роҳбари давлат манша гирифтааст. сулҳ ва ваҳдати миллӣ бузургтарин дастовар дар тӯли таърих маҳсуб меёбад, ки миллатро ба саодат ва давлатро ба пешрафт расонид. маҳз ҳамин истиқлолияту ваҳдат, сулҳу салоҳи сартосарӣ, сарҷамъии мо боиси он гардид, ки имрӯз воқеан ҳам хушҳолии мо аз он аст, ки миллати мо гирди сиёсатҳои хиратмандонаи пешвои муаззами миллатамон сарҷамъ ҳастанд ва барои ободиву пешрафти ватани азизамон камари ҳиммат баста тоҷикистони азизи хешро дар як муддати кӯтоҳ дар тӯли 34 соли истиқлолияти давлатӣ тавониста ба он гуна дастовардҳои ноил гардида бошад, ки баъзан кишварҳо натавонистанд дар тӯли садсолаҳо ба он гуна дастовардҳои азими иқтисодиву иҷтимоӣ, сиёсиву фарҳангӣ ва дигар самту соҳаҳо расида бошанд. мо бояд шукргузорӣ кунем ва ифтихор аз доштани чунин ватани маҳбубе карда бошем, ки имрӯз пешниҳодҳои созандаи пешвои муаззами миллатамонро ҷаҳони мутамаддин якдилона пазироӣ мекунад. ваҳдати миллӣ, муттаҳидӣ ва осудагӣ асоси пешрафту тараққиёт маҳсуб меёбад. ин неъмати бебаҳо шарти асосӣ барои доштани зиндагии пурсаодат барои тамоми мардуми сайёра маҳсуб меёбад, ки бояд ҳамчун гавҳараки чашм ҳифз карда шавад. бо назардошти ҳамин президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пешниҳод намуданд, ки тавассути қадномаи махсуси созмони милали муттаҳид 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда қабул карда шавад. Наврӯзшоҳи Азизулло, Искандари Саид, мақсади мақсад, ахбор.
китоби шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ ба аҳолии ноҳияи лахш ва тоҷикобод низ дастрас карда шуд ки аз ҷониби сокинон ин тӯҳфаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар сатҳи баланд пазироӣ гардид. гузориши бахтовари муҳруддин ва баҳриддини исмониддин. тақсимоти китоби шоҳасари безаволи ҳаким абулқосим фирдавсӣ шоҳнома ба сокинони ноҳияи дурдасти лахш ки бо ташаббуси фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сифати баланд ва нашри нав рӯи чоп омадааст амалӣ гардид. ин иқдоми пешвои маърифатпарвари миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии тоҷикистон роҳандозӣ шуда ҳадаф аз он ба таъкиди сарвари давлат пеш аз ҳама эҳёи ҳофизаи таърихӣ, густариши худшиносиву худогоҳии миллӣ ва таҳкими эҳсоси ватандӯстиву ватанпарастӣ бахусус дар миёни насли ҷавон мебошад. то имрӯз шоҳномаи ҳаким абулқосим фирдавсӣ ба забонҳои гуногуни ҷаҳон аз ҷумла русӣ, англисӣ, фаронсавӣ ва бо хатти ниёгон нашр гардида барои шинохти амиқтар аз таърихи пурғановати гузаштагони тоҷик хизматҳои шоистае ба ҷо овардааст. арзиши таърихии ин асари бунёдӣ бениҳоят бузург аст. ҳаким фирдавсӣ бо заҳмати беш аз 30 солаи худ мо ва мардуми ҷаҳонро бо саҳифаҳои дурахшони таърихи ниёгони тоҷик ошно сохт. имрӯз дар шароите ки ҳар фарди ҷомеа ба худшиносӣ ва ҳифзи хотираи таърихӣ бештар ниёз дорад, мутолиаи ин ҳамосаи ҷовидона ба таҳкими эҳсоси ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва болоравии сатҳи маърифатнокии ҷомеа мусоидати ҳамаҷониба хоҳад кард. сокинони ноҳияи лахш ин иқдоми наҷибонаи роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро самимона пазируфта аз ғамхории пайвастаи пешвои муаззами миллат изҳори миннатдорӣ намуданд. шоҳномаи ҳаким абулқосим фирдавсӣ дар дастраси сокинони сарбаланди ноҳияи лахш гардида истоданд. ин иқдоми сеюми муҳтарам ҷаноби олӣ дар самти ғанигардонии ғизои маънавии сокинони ватани азизамон ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. барои мардуми ноҳияи лахш хурсандибахш аст ки имрӯз мардуми сарбаланди ноҳияи лахш ба тӯҳфаи навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон мушарраф гардидаанд. имрӯз ба ноҳияи лахш зиёда аз 10 000 ҷуфт яъне ҷилди 1-2 шоҳномаи безаволи ҳаким абдулқосими фирдавсӣ дастраси мардуми ноҳияи лахш гардида истодааст. фалсафаи волои фирдавсӣ моро ба гузаштаи пурифтихори ниёгон ошно сохта барои наслҳои имрӯз ва фардо сабақи омӯзандаву ибратбахш медиҳад. имсол кишоварзони ноҳияи шаҳритӯзи вилояти хатлон баъди ҷамъоварии ҳосили фаровон аз майдонҳои кишти асосӣ дар майдони 3260 гектар кишти такрории полизиҳоро гузаронданд ки айни замон нашу намои хуб дорад. шаҳри бештар дар таҳияи Саидчои Муродалӣ ва Искандари Саид. дар ноҳияи шаҳритӯ сокинони хоҷагидорон аз кишти асосии зироату сабзавот ҳосили дилхоҳ ба даст оварда баҳри заминагузорӣ дар таъмини бозорҳои мамлакат бо маҳсулотҳои кишоварзӣ дар майдонҳои холишуда кишти гуногуни зироатҳоро ба роҳ монданд ки нашу намои хуб дорад. дар ҳудуди ноҳияи шаҳритӯ дар соли 2024 соли 2025 дар майдони 9031 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ ба назар гирифта шудааст. тибқи нақша дар майдони 3260 гектар кишти такрорӣ пешбинӣ шудааст ки аллакай мо 98% нақшаро иҷро намудем ки боз кишти такрорӣ идома дорад. бо мақсади баланд бардоштани сатҳи рӯзгор сокинони ноҳияи шаҳритӯзи вилояти хатлон ҳар хида замини дар ихтиёр доштаро пурмаҳсул истифода карда аз он дар чанд марҳила ба гирифтани ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ноил мегарданд. иқлими ноҳия барои кишти ҳама намуди зироатҳо мусоид буда деҳқонони бо таҷриба дар як мавсим то 3 маротиба ҳосили баланди маҳсулотҳои кишоварзиро ба даст меоранд. фаровонҳосилӣ дар қидаҳои кишт асоси муваффақияти хоҷагидорон маҳсуб ёфта дар натиҷаи меҳнати софдилона метавон ба гирифтани ҳосили баланд ноил гардид. Саидшои Муродалӣ, Искандари Саид, ноҳияи Шаҳритӯз, Ахбор. таъмини дурнамои кишти зироати асосӣ имкон медиҳад ки саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ аз кишту истеҳсол ва фурӯши маҳсулот ки дар натиҷаи истифодаи самараноки обу замин ба даст оварданд ободии рӯзгору фаровонии бозорро
таъмин намоянд. аз рафти ҷамъоварии пахта дар ноҳияи қубудиён гулчеҳраи саттор гузориш медиҳад. ҳосили фаровони имсола бозгӯ мекунад ки пахтакорони ноҳияи қубудиён имсол аз кишти ин зироати техникӣ манфиати зиёди иқтисодӣ мебинанд. дар саҳроҳои ноҳия пахта ғарқи ҳосил асту чинакчиён самари меҳнати деҳқонро бо марому сари вақт ҷамъоварӣ менамоянд, то дар муҳлати муайянгардида ва бо сифати баланд маҳсулотро ба нуқтаҳои қабулу коркарди пахта супоранд. зарурати истеҳсоли ин маҳсулоти аҳамияти иқтисодӣ доштаро ба назар гирифта имсол саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи қубудиён майдони кишти пахтаро ба 7580 гектар расонидаанд ки бо истифода аз тухмиҳои босифату риояи агротехникаи дурусти парвариш метавонанд аз 1 гектараш зиёда аз 25 центнер ҳосили хушсифат ба даст оранд. ин оғози кор асту дар якум чинак аллакай нишондодҳо хубтар ба назар мерасад. вобаста ба тағйирёбии иқлим деҳқонон ноҳия парвариши пахтара мутобиқ карда истодааст. вобаста ба ин деҳқонон кӯшиш ба ҳарҷ доданд ки муҳлати кишти пунбадонара дар аввали моҳи март оғоз карда дар муҳлатҳои хуби агротехникӣ анҷом доданд. ин омили баланд бардоштани ҳосилнокӣ пахта гардид. зиёдан хоҷагиҳое ки бо гузарондани обмонии дурусту саривақтӣ ва таъмини ғизои зарурӣ аз 35 то 40 центнер ҳосил ба даст меоранд. дар майдони 1500 гектар истифода бо тухмихои личак ва зери плёнка пахта киш карда шуд. ин ҳам як омили асосӣ баланд бардоштани ҳосилнокии пахта гардид. ба қавли хоҷагидорон имсол барои пахтакорон соли бобарор омад ва аз оғози мавсим таваҷҷӯҳи масъулин ба беталаф ҷамъоварӣ намудани ин маҳсулоти зарурӣ ки боиси таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хоми ватанӣ ва зиёд гардидани ҷойҳои корӣ барои сокинони маҳаллӣ мегардад хеле зиёд аст. дар ин ноҳия майдони умумии заминҳои корами обӣ 13076 гектарро ташкил медиҳад ва аз нисф зиёди ин заминҳо ба кишти пахта банд аст ки аз истеҳсолу фурӯшаш кишоварзон ҳамеша даромади соф ба даст меоранд. иқлими гарми ноҳия имкон медиҳад ки деҳқонон дар як сол аз як замин дар натиҷаи истифодаи босамар зиёда аз 3 ҳосил гиранд. бо мақсади фаровонии бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти босифати ватанӣ имсол саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонию ҷамъиятии ноҳияи қубудиён майдони кишти такрории зироатро ба 3562 гектар расониданд ки имрӯз нашъунамои хеле хуб дорад. дар кишти такрорӣ деҳқонони чашмикордон аслан сабзавот, лубёгиҳо, шолӣ, ҷуворимакка барои дон ва чормағзи заминию хӯроки чорво кишт менамоянд. дар ин ноҳия шумораи хоҷагиҳои деҳқонӣ 3200 ададро ташкил медиҳад ки бо усулҳои муосири парвариш метавонанд аз 1 гектар замин ки дар шароити гармхона сабзавот кишт намудаанд то 50 тонна ҳосили босифат ба даст оварда бозорҳои дохилиро бо маҳсулоти тару тоза таъмин намоянд. деҳқонони чашмикордон аз бунёди тогзорҳои намунавӣ низ метавонанд дар баробари таъмини оила бозорҳои истеъмолии ноҳияю берун аз онро низ бо ин намуди мева таъмин сохта бо баланд гардонидани маҳсулнокии боғҳо воридоти маҳсулотро коҳиш дода иқтидорҳои содиротиро мустаҳкамтар намоянд. дар давоми 6 моҳи соли равон дар вилояти Суғ 84 коргоҳу корхонаи истеҳсолӣ бо фарогири 536 ҷойи кори нав бунёду ба истифода дода шуд. давоми соли равон дар маҷмӯъ бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани 140 коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ 2800 нафар соҳиби ҷойи кор мешаванд. маълумоти бештар дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор. тоҷикистон дорои заминаҳои воқеии рушди саноат аст ки барои пешрафти истеҳсолоти миллӣ шароити мусоид фароҳам меорад.
ҳавасманд намудани фаъолияти навоварӣ дар истеҳсолот васеъ истифода кардани технологияҳои инноватсионии дастгирии ташаббусҳои созандаи соҳибкорон, коҳиш додани содироти ашёи хом ва зиёд намудани содироти молу маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда аз ҷумлаи масъалаҳое буд ки моҳи декабри соли 2024 ба хотири рушди саноат дар тоҷикистон президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба маҷлиси олӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. дар ин росто тақвияти корҳо доир ба истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва рушди иқтидори истеҳсолии кишвар, баланд бардоштани рақобатнокӣ ва гуногуннавъии истеҳсолоти саноатӣ, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсолоти саноати коркард, афзоиш додани арзиши иловашудаи молҳои саноатӣ дар асоси рушди маҷмӯаҳои соҳавӣ зарур арзёбӣ гардид. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар вилояти Суғд тадбирҳои муҳим амалӣ шуда дар заминаи дастгирии ташаббусҳои созандаи соҳибкорон, коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ ба кор дароварда мешаванд. طبق معلومات در دوام 6 ماه سال روان در ولایت 84 کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی موردی بهره‌برداری قرار داده شده است. کارگاه و کارخانه‌های نو اساساً در ساحه‌های مسئله ساختمان، خوراکواری و صنعت سبک تأسیس داده شده. در آنها زیاده از 500 نفر با جای کار و معاش خوب تامین گردیدند. در کارگاه و کارخانه‌های صنعتی ولایت سوغد در مجموع 253 نمودی مال و محصولات استحصال کرده می شود. بنا به معلومات مسئولان در دوام 6 ماه سال روان حجم استحصال محصولات صنعتی در ولایت به 18.1 میلیارد سومانی رسانیده شد. سرعت افزایش آن نسبت به همین دوره سال 2024 132.8% تامین گردید. مورد ذکر است که حکومت تاجیکستان صنعتی کنونی با سرعت مملکت را هدف 4 ملی اعلان نمود و تطبیق عملی این هدف در دوام سالهای اخیر ثابت نمود که امکانات و اقتدارهای استحصالی زیادند و مرحله به مرحله مورد بهره‌برداری قرار می‌گیرند. تطبیق این وظیفه مهم امکان می‌دهد که در دوره میانه مهلت تاجیکستان از مملکت اگراری و صنعتی به مملکت ایندوستریالی و اگراری تبدیل داده شود. برای رسیدن به این هدف در ولایت سوغد امکانات و اقتدارها در سمت تأسیس کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی ثمرناک استفاده می‌شوند. меваҳои тару тозаи тоҷикистон ҳамеша дар бозорҳои хориҷӣ шӯҳрати баланд доранд. ангури ширину хуштаъми тоҷикӣ имрӯз ба яке аз муҳассилоти серхаридор табдил ёфта, робитаи содиротии кишвар бо Федератсияи Русия вусъат меёбад. дар доираи ҳамкориҳои дуҷониба ва бо мақсади тақвияти содироти маҳсулоти кишоварзӣ ҳафтаи охир даҳҳо тонна ангур аз Тоҷикистон ба вилояти Самара содирот гардид. иброҳим Назруллозода ва Хуршеди Саидаҳмад аз Федератсияи Русия гузориш омода намуданд. таваҷҷӯҳ намоед. меваҳои тару тозаи тоҷикистони офтобрӯя дар ҷаҳон талабгорони зиёд дорад. содироти ангур аз кишвари мо ба вилояти Самараи Федератсияи Русия дар заминаи шартномаҳои ҳамкорӣ бо суръати баланд ҷараён мегирад. давоми ҳафтаи охир даҳҳо тонна ангури хуштам ва болаззат аз Тоҷикистон ба шаҳри Самара содирот гардид. ин иқдом дар доираи стратегияи давлатии рушди содироти маҳсулоти кишоварзӣ амалӣ шуда, барои деҳқонон ва корхонаҳои коркарди маҳсулоти ватанӣ имкони нави даромад фароҳам овардааст. ангури Тоҷикистон ки бо таъми ширин ва сифати баланд шӯҳрат ёфтааст, на танҳо дар дохили мамлакат, балки дар хориҷ низ харидорони зиёд дорад. Я всегда покупаю фрукты из Таджикистана, особенно виноград. Мне очень нравится тем, что он очень вкусный, сладкий, сочный, потому что там чистый воздух, экологически чистые места. масъулин иброз медоранд ки ҳамкориҳо ба бозорҳои дигари шаҳрҳои Русия низ дар назар аст. ин тадбир ба афзоиши ҳаҷми содирот ва муаррифии бештари маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон дар бозорҳои байналмилалӣ мусоидат хоҳад кард ва метавонад ҷойгоҳи устуворро дар бозорҳои ҷаҳонӣ соҳиб гардад. طبق اطلاع حجم صادرات از تاجیکستان نسبت به همین دوره سال گذشته افزایش یافته، دلیل تقویت همکاری‌های تجارتی و مستحکم شدن موقع محصولات کشاورزی تاجیکستان در بازارهای خارجی میباشد. انگور صادراتی اساساً از باغ‌های ولایت ختلان و ناحیه‌های تابع جمهوری جمع‌آوری گردیده توسط شرکت‌های لوجستیکی اختصاص یافته به شهر سمره انتقال داده می‌شود.
пеш аз фиристодан ангур дар амборҳои муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти сардкунӣ нигоҳдорӣ ва тибқи стандартҳои байналмилалии содиротӣ бастабандӣ мегардад. Содироти ангур на танҳо манбаи даромад аст, балки як роҳест барои муаррифии фарҳанг ва заҳмати мардуми тоҷик ба ҷаҳониён. дар назар аст ки дар ояндаи наздик ҳаҷми содироти ангур ба дигар минтақаҳои федератсияи русия низ афзоиш дода мешавад. иброҳим назлозода, хуршеди саидаҳмад, федератсияи русия, ахбор. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хабароятон зиндагии пурсаодатро таманно дорем.